از اون دوره‌ای که من کار میکنم البته رهبر صنف‌های بسیار مکتب تا حاضر هستم. از اون دوره که از صنف 5 تا صنف 11 خواننده بهترین من از دخترها نظریه گلسوما بود که وی در فعالیت خواندنش همچون دختر فعال، دختر با انتظام، دختر با مهر و محبت، رفتار خوب داشت، دانش خوب و علا داشت و با وایه رسید. گلسوما در سالهایی که من رهبر صنفش بودم یگان کمبودی، یگان خطایی از وی ندیدم. همچون خواننده مهربان، خواننده میگم که با احترام در مکتب آبرو داشت، در همه کارهای جمعیتی مکتب فعالانه اشتراک میکرد، در همه بگم که بود آزمون‌هایی که آن دوره بود مثال در مکتب میگذشت فعالانه اشتراک میکرد و با بهای خوب و علا بگم مکتب را ختم کرده و دانشگاه عالی یونیورسیته دولتی شهر کلاب داخل شده صاحب معلومات عالی شد. خیلی باز در حیات زندگیش فعالیت و مهنت خوب کرده استوده است. گلسوما یکی از اویلوهای با نفوذ شهر کلاب به حساب می‌رود که برادرش شاعر خلق تاجیکستان نظریه خب در بگم که من جمهوری آبروی اعتبار کلان داشت. از جمله گلسوما با پیروی برادر خود قدم ماندگیم میگم در فعالیت حیات زندگیش مهنت خوب میکند و فعالیت خوب کرده استوده.
جانی من، امیدی من، ارمانی من. ای سرزمینی گنج ها، ای سرزمینی رنج ها، در چشم گیرم آبی تو، در چشم گیرم آتشت، در چشم مالم خاکی تو، چون آسیایی سرکشت. مردی با هنر خور نمی شود. назриева яке аз муаллимаҳои фаъоли мактаб буда солҳо вазифаи ҷонишини директор оид ба синфҳои ибтидоиро ки яке аз вазифаҳои пурмашаққат ба ҳисоб меравад ба зимма дошт. дар давраи фаъолияти кории худ муаллима худро ҳаматарафа нишон дода хонандагон низ синфҳои ибтидоӣ дар ҳамаи озмунҳои фаннӣ ҷойҳои намоёнро дар шаҳр ишғол мекарданд ва ҳатто синфи худи муаллима 3 сол қабл аз ин дар озмуни ҳусни хати беҳтарин яке аз хонандагони синфи ҳуснияи нуралӣ дар вилоят сазовори ҷои аввал шуд. ҳоло муаллима дар нафақаи пиронсолӣ буда даврони пирӣ ронад ҳам бо шартнома дар мактаби мазкур кору фаъолият дорад ва синфе ки ӯ дарс мегӯяд яке аз синфҳои намунавӣ ба шумор меравад. ба муаллима дар ин ҷабҳаи пурмашаққат бурдбориву барори кор орзумандам. муаллима Назриева дар баробари кори худ мунтазам шавқу рағбати хонандагони синфҳои ибтидоиро ба китобдорию китобхонӣ бедор менамояд. дар бораи китоб бисёр баҳсу мунозираҳо ташкил менамояд. ман дар дарсҳои муаллима мунтазам иштирок карда мебинам ки дар дарсҳои худ аз рӯи китоб, аз рӯи ҳикояҳои китобҳо саҳначаҳо миёни хонандагон ташкил мекунад. мо аз таҷрибаи кори муаллима, аз маҳорати педагогии муаллима бисёр чизҳоро меомӯзем. бо муаллима Назриева солҳост ки якҷо кор мекунем. муаллима доим дар дарсҳояш ашъори шоиру нависандагон ва махсусан аз ашъори бародараш Раҳмат Назрӣ, адиби маъруф, шоири халқии Тоҷикистон ва инчунин устодон Ҳақназар Ғоиб ва Шодравон Ашурсафар истифода бурда дар дарсҳояш шуҷоату меҳанпарастиро меомӯзад. муаллима Назриева гуфтаниям. ӯ занест табиатан ҳалиму меҳрубон, бо ғайрат, хоксору кушодачеҳра. муаллима дар баробари касби омӯзгорӣ машварату маслиҳатҳои ҳамкасбону шогирдонро ба ҷону дил меписандад. ӯ нарму ҷолиб ва ба садои дилчасп сухан мегӯяд. аз гуфтору аз нигоҳаш ҳар шахси дар ҳузураш буда нисбат ба худ эҳтиромашро ҳис мекунад. муаллима Назриева муаллимаи аввалини ман аст. устоди беҳтарин аст. ба мо дар вақти дарс додан бисёр дарсҳои шавқовар медод. аз сабаби дӯстдории ҳамин муаллима буд ки ман касби омӯзгориро интихоб кардам ва мисли муаллима шуда кор кардам. ҳозир бошад бо ҳамин муаллима ҳамкорӣ дорам. муаллим устоди беҳтарин аст. сафобахшанда дар рӯи замин аст. диҳад таълим ба ҳар як насли навраз. бузургии муаллим дар ҳамин аст. ба ҳамаи ҳамин гуфтаҳои шоир устоди ман рост меояд. бигзор сафи чунин муаллимаҳо бисёр шавад. касби омӯзгорӣ ҳанӯз давраи ҷавонӣ дар дили ман ҷой дошт. раҳмати падарам доимо моро талқин мекарданд ки шумо донишманд шавед.
омӯзгор шав духтарам мегуфт. Ман ин касбро махз бо хоҳиши падарам интихоб карда будам ва пушаймон нестам. ман 35 сол мешавад ки шогирдони зиёдро тарбия намудам. касби худро дӯст доштам. онҳоро дар рӯяи ватандӯстӣ, меҳру муҳаббат нисбат ба калонсолон, ба оила ва ба дигар ҷамъият тарбия намудам. ифтихор аз он дорам ки шогирдони ман ҳоло дар ҳамаи ҷомеа хизмат карда истодаанд. мо шукрона аз ҷумҳурии соҳибистиқлоли ватан мекунем. мо фахр мекунем ки чунин сарвари хубу донову бомаърифат дорем. мо дар шукр мекунем ки дар фазои ободу осуда зиндагӣ дорем, оилаи хуб дорем, дар мактаб кору фаъолият менамоем. ҳамаи ин нишон аз ободии тоҷикистон, тинҷии тоҷикистон ба шумор меравад. бузурге гуфтааст: тақдири миллатро махсусан омӯзгорон ва шогирдони тайёркардаи онҳо месозанд. оре, ман ҳам хушбахт он рӯз худро мешуморам ки шогирдони тайёркардаи ман дар ҷамъият як манфиате биёранд. онҳо дар озмунҳо иштирок карда ҷойҳои намоёнро ишғол намоянд. ана он рӯз аст хушбахтии ман ки маҳсули кори худро бинам. шаба он ранҷ ки модар кашид, бо ду ҷаҳонаш натавон баркашид. оре бузургон дар ҳаққи модар чӣ суханҳои хубу дилчасп гуфтаанд. ман фақат ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки қасаме ба шири модар, қасаме ба номи модар, ду ҷаҳон киро надорад ба як эҳтироми модар. он қадар суханҳои худро мехоҳам ифшо созам. заҳмату талошҳои модарам буд ки имрӯз ҳамаи мо фарзандонаш соҳиби маълумотҳои худ гаштем. ба ҳама кор ва фаъолияташ дар давлат нигоҳ накарда, дар оила низ вазифаҳои зиёдро иҷро мекарданд. ҳам падарӣ ва ҳам модарӣ. ҳамчу модар меҳрубонанду ва ҳамчу падар сиёсат доранд. падари ман Тағоев Сафар вақте ки 1991 сол вафот карданд, ва ҳамаи мо шумо маълум аст ки 1992 сол ҷанги шаҳрвандӣ сар заду зиндагӣ бениҳоят вазнин шуд. ҳатто мардҳо зиндагиро пеш бурда наметавонистанд. лекин модари ман нигоҳ накарда бар зану модари танҳо буданаш моро бе камбудӣ бузург намуданд, соҳиби касбу кор ва оиладор карданд. мо миннатдорем ва хушбахттарин фарзандем ки аз чунин модар ба дунё омадаем. шеъреро ки худам барои модарам эҷод намудам қироат менамоям. модари гулсуманам, номат ба ту зебанда аст. эй гули хушбӯи дилам, дунё бо ту зебанда аст. дар васфи ту ҳар таърифе гар ман кунам боз ҳам кам аст. дар ин замину осмон чун ту зане модар кам аст. бас кашиди ранҷҳо, эй модари танҳои ман. бар мо бидодӣ ганҷҳо, эй модари яктои ман. аз барои 4 ятим гашти падар, эй модарам. дар шоҳроҳи зиндагӣ ту раҳбарам, эй сарварам. баъд аз худои муттаол саҷда кунам ба пои ту. ҳар лаҳзае ки бинамат ҷонро кунам фидои ту. модари гули суманам, номат ба ту зебанда аст.
ای گل خوشبوی دلم، دنیا با تو پاینده است. نباشی تو با ما این دنیا چون ویرانه، تو باشی برای من خوشبختی و تاج سر، اقبال آب و رویم بیبی جانی گل بسر. هر روز با خود بگویم شکرانه خدا جان که تو بر ما بدادی آخر چونین بیبی جان. بیبی جانم بیبی جان، بیبی